ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. модоме ки таъбири хоб суннати пайғамбари акрам саллаллоҳу алайҳи васалам аст, мо мехоҳем якчанд хоберо таъбир намоем ва пайравӣ аз суннати расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам гардем. чуноне ки дар экран маълум гардид, мо экран будагиҳоро таъбир мекунем. марди бегона дар хоб душман аст. рафту мард пир бошад, шахси чунин хоб дида хушбахт мегардаду дороӣ ба даст меорад. агар то кадом андоза зебо будани мард ҳамон андоза манфиат ба даст овардан вобастагӣ дорад. кӯдакон ва оиларо хоб дидан нишонаи молу мулк ва маблағи пулӣ аст. духтар агар марде духтари зебо хобу бинад ё худро ҳамогӯши духтаре бубинад, соҳиби неъматҳо мегардад. мард агар хоб бубинад ки духтарчадор шудааст, хушҳолӣ насибаш мегардад. рафту мард хоб бубинад ки соҳиби писар шудааст, ғаму андӯҳ насибаш мегардад. духтари хурсанду хушҳолро хоб дидан аз шодиву нишод дарак медиҳад. духтари бадҷаҳлу бадқавокро хоб дидан аз хабари баду ташвишомез шунидан дарак медиҳад. агар нафаре духтари хоксорро бо либоси оддӣ хоб бубинад, хабари хуш мешнавад. духтарро бо либоси ношоиста хоб дидан нишонаи шунидани хабари хуше аст ки сабабгори амалҳои ношоиста мегардад. духтари лоғар дар хоб ҳаяҷон ва камбағалӣ аст. марду духтари урён хоб дидан дар тиҷорат ӯро нобаробарӣ интизор аст. рафту мард муътақид бошад ки он духтар бокира аст, дар тамоми корҳояш муваффақ мегардад. рафту дар хоб духтар ба пиразан мубаддал гардид, ин беҳтар гаштани сатҳи зиндагӣ ишора мекунад. зан дар хоб васвасаву фиреб аст. рафту наздик омад ва пуштро гардонид. ҳушдор аст ки дори бад ва бадбахтӣ аст. зани сиёҳ бо каллаи бадаф нишонаи беморӣ ва бо офат аст. зани дилкашу тақводор ин хушнудӣ ва хубӣ аст. зан агар дар хобаш зани ношиносеро хоб бубинад, ин зан душман дорад. дар хоб зане ба пиразан мубаддал гардад, вазъи зиндагиро ба беҳбудӣ меорад. дар хобе ки шумораи занҳо зиёданд, ба зиндагии хубу осоишта ишора мекунад. мӯйсафед хоб дидани мӯйсафед нишонаи пайдо намудани дӯсти содиқро дорад. ҷавоне ки худро мӯйсафед хоб мебинад, донишманду хушахлоқ мегардад. мӯйсафеди нуронӣ дар хоб баракати зиндагӣ ва дарозумрӣ аст. ҷавон дар хоб ишора ба душмани нерӯманду пурқувват аст. рафту ҷавон мӯи зард дошта бошад, пас шахси хоб дида душмани пинҳонӣ дорад. агар мӯяш сиёҳ бошад, душман сарватманд аст. дар сурате ки мӯи сари ҷавон зард бошад, аз душмани дағалу беодоб доштанаш дарак медиҳад. дар хоб аз қафои ҷавон дастипор гардидан аз ҷониби душман мағлуқ шудан аст. агар ҷавон дар хоб ба мӯйсафед мубаддал гардад, шахси хобдида бомаърифату оқил мегардад. пиразан дар хоб рӯзҳои ҳафта ва инъикоси рӯзҳои пеш аст. ҳамзамон пиразан ҳамчун замини беҳосил таъбир мегардад. рафту пиразан зебо бошад, пас чунин хоб башорати хушбахтӣ ва хушнудӣ аст. агар пиразан дар хоб баднамуд бошад, чунин хоб бозгӯи ҷангу ошӯб ва куллан тағйир ёфтани зиндагӣ аст. пиразани урён дар хоб нишонаи муноқиша аст. зане ки пиразан хоб мебинад, эҳтимол аст ки бибиву бибикалони худро хоб дидааст. ин буд якчанд хобе ки мо таъбир кардем. яъне агар мегӯяд пиразанеро шумо бибинед, мард, мӯйсафед, кӯдак, касеро ки мебинед, шумо бо ин қиёс кунед, хоҳ аз авлоди худ ва ё хоҳ ғайри авлоди шумо бошад, ин хоб шуданист. боқӣ сарбаланду пирӯз бошед. худо нигаҳбонатон бод. мо бо шумоем.